Ассалому алейкум дӯстони азиз, субҳ хайр. Имрӯз саҳар кати бачаи ма хохестаю берун бромадай намиҷа. Ина бинен чи хай дилчои хушрӯ кадагия ин дарахт. Бачаи ма хулигани кадиста инҷа. Надири себе. Чи будас? Машина будас? Брат так машина. Gidiyor mu ya? Gidiyor. Gidiyor. Kimden öldük ya? Инҷа дадухтаро ма хамири нон кадагиём, нон мепазум. Шир бояд пазум, шира овардия нав шавҳарам. Фақат ай фирма мегирем, мо чӣ хеле медонен, 5 литр мегирем. Ҷирғот хов мекунам, мондагиша кӯдакаша барои саҳар шир биниж мекунам, шавҳарам да барои саҳар вай кадан. Барои рӯза маҳкам кадан. Агем 3 рӯз баъдам хеле 5 литри шавҳарам меорам. Масраз дарал мепазум, вайч мекунам. Нимша вай мекунам, ҷирғот мекунам. Ними дигаша мемонам банкада, михалдинда меиста барои вайрон нашавад. Чӣ нашавад? Чанд қайки иста меистада, агар ки напухта монамша, дилам вай мешавад, ки вайрон меша, як чӣ меша гуфта ташвиш мешам. А вақти пухта мемониш, меиста яхел. Ҳам қаймоқдори хушрӯи шири хонагӣ. Иҷада асал овардан камтар шавҳарам, 1,5 литр ай ҳамсояи бармон. Замбур доран ва ё. Гӯем асалаш беҳад нав. Ман кутум шумо нишонтим. Асали гӯем натуральни, ака ба назари мо ки натуральни асалай. Барои ки чанд бор мо
дубора асали ҳамин ҳамсоя гирифтем. Баъд мобайнда як бор дига айдига кас гирифтем ва асали гирифтагимон ва пише махул нашид. Дурунуштан меги ягом химия дора, ягом орд дора, чӣ дора. Гӯем ҳеҷ ки нахӯрд 2 литр асала гирифтем. Ман вай шида исреф шид, ҳеҷ ки нахӯрд вай асала. Ин асал кай гирем гӯем то охири банкаша тамом мекунанд кӯдако худмон. Дилда намезана асалаш хушрӯай. Ҳам буш хушрӯай маззаш ҳама тарафа асалаш нағзай. Намхе бинен рангаш чӣ хеле духтаро ягом ҷода диден. Асал ҳар хел мешидайда. Ай одами бовар ино гири нахтарай. Ҷада духтаро ма гуфтум шавҳарма амон якта чизи шишагӣ доштум барои ширмойнӣ кардан. Ҳамуна бирорем гуфтум ай подвал ҳамаша чизома бироварда додан. Ма дига мара подвал рӯй нака гуфтам. Кухни гарнитур монзадагӣ набуд. Чизои посудои зиётиву чизои зиётия ҳамаша подвалда мондагӣ будем. Ҳам пати дига набироварда будем, чун ҳамин чизои дар корӣ дар рӯи даст буду ва ёш ҳамаш подвалда буд. Ҳамаша шутавай кардам. Хоқшида ози ҷобаҷо кардам дар кор. Ина гуфтум шира аввал рехтамонам хунукшида иста барои ҷирғот хоб кардан. Шишагида нағзтарай чем хеле кишодаки вай бонкада тангай чи хеле гирифтанаш неудобнай. ин даҳнаш калонай хушрӯй ҳам шира рехтан мойнӣ карданашо ҳам айдруи ҷирғота гирифтан ва гӯем осонай. мехем вай камтар места оли вай шава шир гарм шава гӯем. баъд мойниш мекунам. шав мемонамша то саҳара. гӯем дар хона дар кухни мемонамша дар ҳавои хона вай мешава то саҳара ҷирғот меша хушрӯ меша. баъд саҳар вайда мемонамша халденизда озма ҳамаша ҷобаҷо кунам ин посудоя. инҷа ба фикрам ки пага саҳара пага бегаҳ бо далчи влог мекунам. гӯем видео мекунам. шаб шидагаи ҳозимода шира мойнӣ мекунам. каанам ма кефирш медозам. ай вай дафъа мондагӣ будам барои вай кунӣ мойнӣ кунӣ. як бор дига салом духтаро, рӯз бахайр. имрӯз гӯем рӯзи дига ҳай ма бегаҳда манту тайёр кардистам. инҷа фарш тайёр кардагиём, зуволаша хамири зуволая гирифтагиём. инҷа дама зуволаома тунук карда буридам. кӯдако берундан гӯем як кӯдакоя нигоҳ мекунам ки дур нараванд. як бо миём кор ма камтар мекунам. ами хеле саростима гӯем одами кӯдакдор ҳаминай. ҳаво гарм шидай гӯем пашво пайдо шидай қишлоқ намедонам. камтар кӯдако мебироянд дара чӣ мекунанд вай мешава. ягом хел вай гирифтан дар кор барои амин спрея ягом чиз гирифтан дар кор барои паша. ҳаво гарм шида як бисёр мешавад спас. берун дам хе бисёрай камтар дара вай саҳарёк шодам мемонам ки ҳавои тоза дроя. ҳам хеле дромадай пашачо намхе ма ҳамаша оз мегирам мепечонам. тез тез кадестам. я фикрам гӯем бердай кӯдакодай якта дастам кордай. айс бо видео кунӣ хай штатифа монда наметонам барое ки заминда кадестам. тез тез ма ҳамаша мепечонам мепазмузӣ. намхе вантҳои мо пухтак духтаро. вай манам тайёр шудагия ҷирғотам тайёр шудагия. халденигда мондагӣ будам ай саҳарай то бегаҳа хунуки хушрӯ шидай. ози мебинем кани чӣ хел шидагия бонкада кадагӣ будам вай дафъа. ин дафъа аку ин чизи шишагинда кардам. намедонам чӣ мегуфта бош намира каструлча шишагӣ меган чӣ меган гап намедонам номаш чия. каструлчаш мегум ман мемонам ша
набинен ҷирғот чиқи хуш омадаи духтаро. видео саволҷавоб ба духтарома ин дафъаш насиб боша, камтар саволо бисёр шава. лайк мекунам, видео мекунам. инҷа давозима влога ба охир мерасонам. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои суханои нағзтон. ягон чизи хато гуфта бошам, ягон чизи ки шумода маъқул набошад бахшиш. ман ҳаракат мекунам ки ҳама вақт барои шумо видеои нағз кунам. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. худо нигаҳбон.